як замон барои бор фиристодан ба Тоҷикистон азоб мекашидем. ҳамдеҳа мегуфтем кӣ меравад ки ман фиристонам. акнун ин муаммо аз байн рафт. замони мо фаро расид. шумо метавонед ҳар чӣ ки доред аз Москов ба Тоҷикистон равон кунед. бо тариқи мошинҳои боркашон фура кафолат медиҳад ки борҳои шумо ба хонатон рафта мерасанд. муҳим он ки тезтар ва 100% кафолат. ассалому алайкум дӯстон ва бародарои азиз. касоне ки танқисӣ мекашанд аз барои бор равон кардан ба Тоҷикистон, аввалш худо ва охираш худо мебара борои шуморо ба Тоҷикистон ба ҳама шаҳрҳо мерасона. фақат шумо бигиред занг занед, иншоалло мерава аз ҷои зистатон мегира бороро меёра ба хонатон мерасона. компания беҳтарин аст. бародарои азиз, дӯстони гиромӣ, қадр хуш омадед ба канали мо. бародарои азиз, стаадуши бародара барои пешравии корш. این برادر این فوری که ببینید بار میبرد. این برادر ما ویزیتکش هم میمونم، نمیروش هم میمونم. دوباره بریم در طرف فوتسیتی شیرونه. دوباره بریم ببینید برادر در خدمت دستگیری میکنه.